Салому алейкум бачаҳко, подписчикои канали худам. Ана савол дода ки нашуд радиатор ки мисол дар кадом ҳолат кай маслаш рехтан накор чӣ фаҳмем бачаҳо чӣ гуфтаним то ина вақте ки мисол ҳамаи ҷош кор куна яка савол дод комментарияда навис хеле ҷавоб мегардонуша яка навис ки чӣ фаҳмем ки ҳозир руған талаб айда мақсад руған рехтан дар кор мисол бародарҷон ҳамаи ҷош кор мекуна ку мисол ҳамон радиатор ҳамаи ҷош кор ки мекуна ана ну сизгар мекуна ана мо ҳолада метавонӣ мисол бисёр не 1 литр руған брезаш мисол руғани чӣ мешавад трансформаторни маслан мешавад ҷӯшондагиш боша нағзай ана баъд хеле дигар руғано отработка хеле чизо бачаҳо нарезеша вай мумкин нестай дар корам нестай барои хитонда мисол проблема накунем барои ҳар як чизда мисол эҳтиёт боше хай хулоса гапа дроз намекунем ана ҳамун чира чӣ кунем мақсад руғани ҳамун вақте сиски гарм кард ана сиски гарм кард фақат айқафои чӣ шавед айқафои руған ҳам 1 литр хайна суруғаи мо ҳастай номер дар рӯи экран ҳастай занг занем иншоалло ай даст меомадагимона мекунем метиҳем то хоб алло нигаҳбон зинда бошед фақат дастгирӣ кунем ки як кас дига дар видеои мо паҳн шава ва ям назди мо биёям азоб накаша ҳамун худи одам ма барои худам клиент ҷамъ надорам не ки просто ман тарафи хубитонам мисол як камбағал соҳиби як чӣ шава да мақсад азоб накашаву арзонтар соз кунаша барава аллоҳ нигаҳбон бародаро дастгирида бошед.